сар аз моҳи январ то сентябри соли равон наздики 338 000 патент ба муҳоҷирони меҳнатӣ дода шуд, ки ин адад нисбат ба як соли қаблӣ 6% бештар аст. салом бинандагони хабар тиҷи, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. ба буҷаи шаҳри Москав аз ҳисоби фурӯши патент ба муҳоҷирони меҳнатӣ 13 миллиард доллар ворид шудааст. хабар медиҳад китоботи шаҳрдорӣ. ба изҳори роҳбари департаменти сиёсати иқтисодӣ ва рушди Москав Денис Тихонов дар 9 моҳи соли равон муҳоҷирони корӣ ба бюҷети пойтахти Русия 13 миллиарду 2% ворид гашта ва гуфта мешавад, ки сар аз моҳи январ то сентябри соли равон ба муҳоҷирони меҳнатӣ 338 000 патент фурӯхта шуд, ки ин нишондиҳанда нисбати як соли қаблӣ ҳудуди 6% бештар аст. зикр мегардад, ки муҳоҷирони хориҷӣ дар Москав аслан дар соҳаҳое машғул ба кор мешаванд, ки миёни сокинони бумӣ талабот ба ин гуна корҳо назаррас нест. дар маҷмӯъ ба гуфтаи мақомоти шаҳрдорӣ аз соли 2015 муҳоҷирони меҳнатӣ буҷаи шаҳрро тақрибан ба маблағи 72 миллиард рубл пур карданд ва беш аз 2 миллион патент ба даст оварданд. қаблан раиси шаҳри Москав изҳор намуд, ки муҳоҷирон набояд барои корофаринони русиягӣ қувваи арзонии корӣ бошанд. дар пайи сели муҳоҷират, ки муошида мешавад, бояд ба шаҳрвандони хориҷӣ бештар патент дод, изҳор дошт мери Москав Сергей Собянин дар ҷаласа оид ба профилактикаи нақзи қавонин. ба гуфтаи Собянин, ҳамаи шаҳрвандони хориҷӣ, ки ба мақсади дарёфти кор ба Москав ворид мешаванд, бояд дар баробари сокинони маҳаллӣ расман сабт гарданд ва андоз супоранд. пештар хабар дода шуд, ки ҳукумати Москав тасмим гирифтааст сар аз соли 2020 арзиши патентро боз ҳам гарон кунад. шаҳрдории Москав тасмим гарон намудани патентро ба коҳиш додани сатҳи ҷинояткорӣ миёни муҳоҷирон арзёбӣ намудааст. гуфта мешавад, ҳамакнун нархи патент аз 5000 рубли русӣ феълӣ то 5350 рубл гаронтар мешавад. гарон намудани арзиши патент барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар Москав давоми ҳар сол ба ҳукми анъана даромадааст. агар соли 2018 арзиши патент 4500 рубл буд, бо гузашти ҳамагӣ 2 сол онро то 5350 рубл қиматтар намуданд. бинандагони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман дар комментария биёед якдигар суҳбат кунем дар бораи патент. чаро ин қадар қиматӣ шуда истодааст?